Assalomu alaykum ba xalqi Sarbаланди Tojikistoni aziz. Xush omaded ba kanali Bobiton, Biogumus va moyparvari. Xo'p, mo akna be faragimon buromad Dina ay Xujanди Bostoni семинари ҷумҳурияи моҳипарваро буд. Рафтем иштирок кардем, як чанд видео парт уфтем ба бародарони Қанда. Ай тамошо кунанд мекунанд, тамошо накунанд ҳеҷ гап не. Чизе ки мефаҳмидем, медонистем, видео карда парт уфтем. Хоб, имрӯз хай дар хоҷагии худмон, дар хоҷагии моҳипарварӣ ҳозир бегаштем, намози асра хондему, гуфтем ки ба суроғи Павлония мерем. Акай Қурбоналӣ ҳозир ай Телмон, колхози Телмон вай ваъда кардагие моро, ҳозир насиб боша унҷа мерем. Павлония мебурем. Хай дар бораи Павлония чӣ гуфтани ҳастам? Ҳозир мо ҳамиҷада манам як рафтем болотар, як лави реша буд, мана реша буд. Иҷода хай олучо, мана олучо ҳастанд. Хоб, иҷода мисол бед шунудем, бед, дарахтҳои бед ҳастанд. Хоб, ай усубзгар. Ана ҳамиҷада як 3 метр ҷо буд, ай канал то иҷара як 3 метр ҷо буд. Ҳамиҷара ҳозир мо транше кандем, хокша гирифтем, як қисмша парт футем, як қисми хоки даруни ҳамин қати пору қати алдараш кардем. Пору қати алдараш биогумус, ол биогумус мо тайёр нашида, биогумус қати не пори чанди сола буд, алдараш кардем. Ҳамиҷара як омодем, намно кардем, насиб боша мерем Павлонияро мебиёрем. Хоб, Павлония ҳозир дар ҳамин деҳаи мо якум маротиба ман Павлонияро оварда истам. Ҳамиҷа шинонда истам. Бачаҳо бисёр гап мезананд, мепурсанд, мегӯянд ки ҳоҷӣ мегӯям Павлония чия? Дар бораи Павлония ҳамин деҳаи мода хай ягон қисмш будона, дигарш намедонанд. Павлония чия мегӯяд? Мегӯям хе дарахтай Павлония М1 мебиёрем. Ҳамин дарахт 6-7 солда диаметри поёнш қариб 30 сантиметр шуда, қариб мумкин 2 куб тахта бутия. Ҳозир мо ай ҳамун интернетҳо, ай бародарон фаҳмидагӣ мона гап зада истем. Таҷриба на ваки таҷриба гузаронда мешунонем. Ба мега ҳоҷибо чанд сол, мегӯм ки 6 сол 7 солда тахта мешавад. Бо як хелиш мега ҳоҷӣ 6-7 сол дига ту умр дорӣ надорӣ? Мана дид ҷавоно чӣ хеланд, беандешаанд як хелиш. Мо дигаро шунонданд, боғ карданд, дарахт шунонданд, сафедор шунонданд, бед шунонданд, мо истифода бурдем. Хай мо мешунонем, мо умедам надошта бошем. Хай бо барои дигаро, барои оянда, барои ояндаи фарзандо, барои ояндаи ҳамин деҳа, барои ояндаи Тоҷикистони азиз мо мешунонем. Мо и хелака ҳаракат мекунем, мо бишунонем, пагада бигирем, истифода барем, хидмат бакунем. Не, ин фикр хато аст. Ма ҳонамҷа дарахтҳои калифорнийски дарахтҳо айрегар оварда шинондагим. Нишон те? Калифорнийски дарахтҳо ҳастанд ҳаминҷа. Айрегар оварда шинондагим. Як 10 сол зиёд шид, мумкин як хелиш як 25-30 сантиметр шида боша поёнш. Не ки дарахт қа дарахти маъқул нест. И Павлония дарахте ҳаста ки як сол мешнони, хай бо технически абрезка мекунем, мебривая ки решаш ба қувват шава, бо ай парош навда мекунем, ба навда як навдаи асосиша мемони, дигаршо мечини, хай даи бо иншоалло ба амри худо видеоҳо мекунем. И дарахт ба як гуфта то 70 то 100 сола умр мебина, чанд сол мебри, ай ҳамун решаш худаш бо пайдо мешава, бо 6-7 солда бо брида тахта кардан мегирӣ. Яке аз дарахтҳои хуб, дарахтҳое ки чанди дар Хитой бисёр мекунанд, дар Узбекистони бародари мо бисёр уҷада ҳозир истифода бурда истанд. Гектар шунонда истанд. Моро иншоалло ба амри худо сар мекунем, ҳамин кора сар мекунем. Ҳар як видеое ки мо мекунем, чанд минут ҷо ма тара гуфтам пу, 40 та нишонте. Ҳар як видеоҳое ки ма мекунем дар бораи Павлония чӣ мухтасаран мо гап мезанем. Ҳозир транше кандем, хока қати пору алраш кардем, баъд намно кардем. ҳозир мебиёрем вай Павлониёро бо мешунонем. Ман ака бега шидеста, ҳозир бо ба сари ваё мерем. Хоб, ҳанамиҷа инаҷа лави ова дӯст медорад, хай бо мо овуш метем вая, усу лави ра, мана бедора, бедое ки барои аловия иёро мо вақте ки чӣ шавад бедои зиёдтиро мебирем Павлониёро, хай мо ҳамин рӯз якум видеое ки мо ай транше сар кардем вай мекунем. Нишон метем барои бародаро.
хай бародаро суҳбати мо дароз намекунем. Мо фақат реални чизе ки ҳаст ҳамуро гап мезанем. Нав писарчаи ман сёмка кеста мега ота белора биги кенманора биги шохина биги мегум не мон бел шохин арова порут кедман мусор чизе ки ҳаст реальни сниматишки хеле нест ки мо реклама кунем барои ки мо монтажам намекунем чизе ки ҳаст ҳамуро гап мезанем. барои ҳамин бародарони қанди ман дига суҳбата зиёд намекунам. Бо мо бошен, бо канали бобитон бошен, бо канали биогумус ва моҳипарварӣ бошен. чизе ки фаҳмиш ё мо ҳаста иншоалло ба амри худо ба ҷавоно ба бародаро дарак намедорем. мо суҳбат мекунем. касе ки гуфти урусо интерес дорад хай бо саволу ҷавоб мекунед, комментариё нависед. хуш омадед ба канали биогумус ва моҳипарварӣ бародарони қанди ман.